ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз фурсат расид ки мо ба шумо оиди мавқеъ ва таъсири меъёрҳои қонун дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ сухан гӯем оқибати қонуншиканиро нишон диҳем. барномаи милитсия хабар медиҳад аст ки дар баробари шарҳу тавзеҳи ҷиноят ва ҳуқуқ вайронкуниҳои содиршуда шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. дар студияи Акбар Шарифӣ имрӯз дар барнома тамошо кунед. дарёфти ҷасади корманди хоҷагии ҷангал бо аломатҳои марги маҷбурӣ ва боздошти гумонбари ҷиноят дар ноҳияи Ашт. Наша ҷаллоб ба даст афтод. Мехостем ки мақсад ба пули маводи муходир як сабаби пул шем ки дастгир шудем. иштироки фаъолонаи милитсияи суғд дар раванди ҳаракати донорӣ. ҳамлаи тасарруфкоронаи сокини шаҳраки Ғафуров ба хонаи ҳамсоя бо мақсади роҳзанӣ. таркиши харобиовару ваҳмангези нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи Мастчоҳ. бензин дар руфтавски пажаро саломатки бовай шуд. муши газ бараси аланга. сангазам дарги. сеҳру ҷодугарӣ ва фолбиниро дар Исфараву Ашт ошкор карданд. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.